تشریف رسیدن خیرخنده بگیر. هر که مهمان را گرامی میکند کوشش در نیکنامی میکند. سعید القدیر سفرویچ полковник милиции вазорати коронаи Туркия. Кабир Аллаххоҷа нозири минтақавӣ. раиси намаҳод Сафар Эмомалӣ. Муродов Алишер мудири шӯъбаи сохибони мақомоти иҷроияи маҳаллаи ноҳияи Шоҳмансур. фарзанди фахрии маҳаллаи Низомет Каримова Зарина. аз ҷавонон номи накун мемонад. фасли гул мегузарад, накҳати рӯй мемонад. ин ҷаҳон косаи уғл аст, барои ҳама кас ҳама чиз мегузарад, дидаву рӯй мемонад.